дар ҷумҳурии Тоҷикистон татбиқи нахустин лоиҳаи бузурги энергетикаи офтобӣ бо иқтидори умумии 500 мегаватт оғоз гардид, ки дар доираи қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва имзои созишномаи сармоягузорӣ бо Аён Энерджи амалӣ мешавад. лоиҳаи сохтмон ва ба истифода додани ду нерӯгоҳи офтобии фотоэлектрикиро бо иқтидори 250 мегаватт дар ноҳияи Ашт, вилояти Сугд ва 250 мегаватт дар ноҳияи Ҷайҳун, вилояти Хатлон дар бар гирифта, аввалин намунаи нерӯгоҳи офтобӣ бо чунин иқтидори бузург дар таърихи кишвар ба шумор меравад. татбиқи он дар доираи иҷрои супоришҳои Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ва барномаҳои давлатӣ оид ба рушди энергетикаи барқароршаванда сурат гирифта, ба коҳиши норасоии мавсимии нерӯи барқ, таҳкими устувории низоми энергетикӣ ва таъмини амнияти энергетикӣ мусоидат хоҳад кард. тибқи созишнома, анҷоми пурраи корҳои тарҳрезӣ, сохтмон ва ба истифода додан то охири соли 2026 дар назар аст.